технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ барои ноил шудан ба ҳадафҳои рушди устувор заминаи муносиб ба шумор мераванд. вобаста ба ин пешниҳод дорам ки маҷмӯи умумӣ дар иҷлоси навбатӣ оид ба нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳамсозии имкониятҳои нав барои рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ва суратбахшӣ ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қатномаи махсус қабул намояд. қабули ташаббуси навбатии фарзанди фарзонаи миллати тоҷик абармарди майдони сиёсат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ва кишварҳои ҷаҳон. May I take it that the Assembly decides to adopt draft resolution A/79/L94. It is so decided. арҷгузории ҷомеаи ҷаҳон аз иқдомҳои неку ояндабинонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири рушди тафаккури зеҳнӣ ва беҳтаршавии сатҳи зиндагии сокинони сайёра. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раҳнамои ҷомеаи ҷаҳон ба сӯи фатҳи музаффарияту камгорӣ.